Ассалому алайкум, дӯстони меҳрубон, подписчикои канали ман. Рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад творожник корзинка кадистам. Маҳсулоташ бошад: 2 дона тухма, 150 грамм сахарни пудра, 200 грамм шедрая лета, ним қошуқча разрыхлитель дар кораю, 400 грамм орд. Барои формаш безеб нашидани корзинкамон мақсад дам накна гуфта ним қошуқча разрыхлитель меандозем ба сай. Аввал дар коса тухмоя мешиканем, меандозем. Баъд камтарак намак андохта якҷоя мекунем. Баъди якҷоя кардан сахарни пудра меандозем. Оям мекобем, якҷоя мекунему. Баъд шедрая летаи андохтагиём. Ваям камтарак якҷоя мекунем. Ба орд андохта сахтакак мешӯремша. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон. Барои видеои мара дастгирӣ мекунен, лайк, комментария мекунен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам, дӯстони меҳрубони ман. Аллоҳи меҳрубон куҷое бошад шуморо нигаҳбон бошад. Ба иқа дуоҳои нектон, барои суханҳои ширинтон ҳазор раҳмат. Баъд хоҳарҷоне ки савол додагиянд ки ҳамин формичкаи корзинкора ягҷо гирифтагиянд. Мо мебинем ӯзи гирифтанда мақсад каҷалаяй. Хоҳарҷон, ма бовар кунед 6-7 сол шуд ё 8 сол шуд и корзинкача курам формичкаҳоя гирифтагима. Ҳам хе эҳтиётшон мекунам, бовар кунем ки ҳамин тайёр мекунам, ҳамо пухтупазе ки мекунам, тайёр мекунам, корзинкаҳоро мепазам, мегирам. Сразу мешум ки занг назананд, ё ки чӣ хеле кӯдако мегӯянд: очаҷон, ман мешум, хеле вай мекунанд, мегӯям нарасен. Худам ҳамин сразу мақсад мешум, мегирам ки ҷазир нашаванд. Ман я бисёр эҳтиёт мекунам. Ҳам хелам якчанд сол шудагӣ, аллаҳошон кам каҷала шудагияю. Не ки гуфти шумо ки ҳозе чанд бор рафтум, гуфтум бисёртар чени 2-3 нали гирам. Мақсад гуфтум ки ҳастай каҷала, бу калонуш ҳастай. Аҳамият дода бошед хоҳарҷон, ҳамин чизое ки аввал мебуроянд нағзанд, сифаташон нағзанд. Баъд мебуромадагиё, баъд чӣ хеле материалашон уже дигар мешавад. Барои ҳамин бовар кунед, ман ҳамин чизиҳоро ҳам чӣ барое ки пухтупаз харид кардагиём, ҳамин маҳсулотҳоро бовар кунед ман хушрӯ эҳтиёт мекунам, ки мақсад чанд сол равада. Ӯ чизе ки дар дасти як одамай, ӯ чанд сол хушрӯ меравад. Вақте ки ҳамин маҳсулот чизие ки хариди ҳар дастаки шуд, ӯ тез ҷазир мешавад. Барои ҳамин ҳама чизҳоро эҳтиёт мекунам. Ин айҷада бошад, разрыхлителра андохтум, орд андохта сахтакак мешӯрум, мемонам ним соат дам мегираю. Баъд дар формочкаҳо зволочакҳои майда гирифта тунукш мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Ин хоҳарҷони мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. Дар ширкати Атомӣ беҳтарин корай духтаро. Бали шахситон намесӯзад. Дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунед. Дар ин ширкат бошад бениҳоят доруворӣ, косметика, чизои хубай духтаро. Ай хемахемуш боша ма гирифта истифода бурдистам. Бовар кунед барои касалии меъда беҳад нағз будаи духтаро. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, ба рақамҳои рӯи экран буда ба ин хоҳарҷонмон нависен. Шуморо бепул регистратсия мекунад. ҳамаи кора хушрӯ карда мефаҳмонад духтаро. Дар ин ширкат бошад зиёда аз 11 000 занҳои тоҷики мо кор ва фаъолият доранд. Шумо дар фақат якта телефони интернетдор дар кораю, мешинен ҳам кори бори хонатона мекунен, ҳам тариқи онлайн дар ширкати Атомӣ кор карда соҳиби маблағ мешавен. Ба дили пур духтаро марҳамат кунед, нависен дар хоҳарҷонмон. Ин айҷада бошад, апаҷону хоҳарҷонои ман, шумо дар якта тавсияи нағз пешниҳод кардагиём. Хай шахсоне ки медонен беҳтарин, шахсоне ки намедонен барои шумо гуфта гузарам. Ин ай банкара бошад, ай халадзене гирифтагиём. Ин ами гашничи дурунаш бошад, 1,5 моҳ шуд. Бовар кунед ё қариб 2 моҳ шудестай. Бинед чӣ хел гашнич хушрӯ истодагиай. Вақте ки ами шумо гашнича мегирен, мехарен, мақсад тару тозаяй. Дар об назада, дар дили ҳам хе банка андозена, дар халадзеник монен, дар маразеник не, фақат халадзеник дар монен. Ҳам хе хушрӯ меиста ки мегиренша ранги нави чиндагия, дӯстони меҳрубон. Ин ами хе ман харида меёрам, дар халадзеник дар банкоҳо мезанам, мемонам. Бовар кунед зимистонай, тобистонай, баҳор, тирамоҳ ҳама вақт мехӯремша. Ин айҷада танаи банкаи ман вақте ки ай халадзеник мебурорӣ, хона гарм, кухни гармай, эхе танаш ҳавлак мешавад. Бо нагӯянд ки банкаш ҷазир будай. Иҷода бошад, як хоҳарҷон хоҳиш карда будем ки блендертона нишон диҳед. Ина хоҳарҷон
Блендеру ина се та насадка дора, ручной блендере мақсад. Баъд ба ин ҳама чӣ тайёр карда мешава. Гуфтагием ки чиҳо тайёр мекунем. Дар ин мехоҳем нутелла тайёр мекунем, сок тайёр мекунем, зирабой тайёр мекунем. Мақсад сухари қоқа мезанем, майда мекунем. Барои ҳама чӣ хулос истифода бурда мешавад. Фарш тайёр мекунем. Ина барои бисквит, барои торт, крем задан, барои ҳама чиз хоҳарҷон. Иҷада боша начинкаи корзинкаҳоро тайёр кардагиам. Аввал творога мегирем, блендер қатъи майда мекунем. Камтар майда ки шуд, айбулош бошад 2 қошуқ сметана меандозем, бо камтар дигар лад мезанем. Баъд шакар, 1 дона тухмам меандозем, бо лад мезанем. Барои чӣ мо 2 қошуқ сметана меандозем? Барои чӣ ки вақте ки сметанаш бисёр боша, начинка сустибад мешавад. Барои ҳамон начинкамон на сахт боша, на суст боша. Баъди пухтане ки сахт так хушрӯ мебияд бо лаззатай маззаш. Ин аҷада боша начинкаи корзинкаҳо тайёр шуд. Ҳам формочкакое мегирем, дар лист мемонему. Барои начаспиданшон боша, дар даруншон камтар ҳамашда орд меандозем. Баъди орда андохтан, баъд волачакое мегирем, кулула карда дар дарунаш тунук мекунем. Ин ҳама хеле хушрӯ карда дар формочкаҳо тунук мекунем. Ин нозука кайда мақсад тунукуниш. Мақсад камтар безе биёяд, агар ба каҷала мешалав даҳанашон ҳар тараф меранда. Ин ҳама хеле ҳамаакша хушрӯ тунук мекунем. Начинкае ки тайёр кардагием дар дарунаш мерезем кам-камӣ. Баъд дар духовка дар дараҷаи 300 градус мемонем. Мепаза мегирем. Светша сирхи бад накунед духтаро, ҳамин тиллоранг ки шуд гирем. Якта хоҳарҷон гуфтагиям ки градуси духовкатона нишон тиҳед. Ина хоҳарҷон нишон додагиам, бинед. Апаҷону хоҳарҷонои ман, чизе ки дар комментария менависен, чӣ хоҳише ки мекунед, ин ҳамихе ман дар комментариҳои шумо якта ҷавоб метиҳам. Чӣ пухтипазе ки мегӯянд, иншоаллоҳ якта ҳамаша пухтаистам. Хай дӯстони меҳрубон, чӣ хеле ки гуфта мегзарам дар влогом, ман ягон рецепт барои шумо паноҳ намедорам. Вақте ки шумо харид мекунед, мепазен, мақсад хушрӯ биёяд, ҳайф нашавад. Дӯстони меҳрубон, барои ҳамон ягон чия ман шумо паноҳ намедорам. Ҳама рецептҳои ман туғриянд. Чизе ки ҳаста ҳамахе тайёр кунед, иншоаллоҳ хуб мебирояд. Ина духтаро, иҷада корзинкачакҳои ман пухтан, гирифтумшона. Светша бинед, сирхи бад накунед. Сирхи баланд ки шуд, ба камтар хиёл мекунам қоқтар мебиёяд. Барои ҳамин светаи золотисти баланд ки шуд, зардча шуд, гирем шуна. Баъд ина бинед дар формочкаҳо орд ки андохтем,
дар корзинкҳо намечаспанд. Да мақсад я бинед хушрӯ карда ай формочка ҷудо мешаванд. баъд иҷа мондам хона кишида ва гирифтум камтар украшение кардагимша. ай ҳамин рецепти маккадагӣ тайёр кунед, иншаалло ҳамха хушрӯ мебурояд ки бо маззаи мулоимак мебурад. резу накайда хамируш писёчнияйку барои ҳамин аҷоибот буромадагия. дӯстони меҳрубони ман, иҷа дай корзинкача коране ки қати духтарам тайёр кардагим. чандташа вай тайёр кард. мегум ку дар вақти пухтипазон биби мариямҷон мебиёмада ёрдам метиҳад. духтарҷонам беҳтаринай, машаалло, ҳеҷ чаққо накайне ки. биби мариям инаяти нарезани мариямҷон яҷӯшита хурӯча. ина ҷада бошад. дӯстони меҳрубони ман, я бинед корзинкачакҳои маккадаги чӣ қадр хушрӯ омадагиянд. инаи лавошонда бошад гул мондагиюм гулои ҳавлимай. пеши дарвозаам кади чанд намуд гули садбарг шинондагиюм. шукуфтиян ҳам хе бӯи хушрӯ доранд ки ай дарвоза медурӣ ҳавлима бӯи ҳами гуло лағат кардагия. ин ҳами хе дӯстони меҳрубон, навора ба анҷом мерасонам. то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. дар паноҳи аллоҳ бошед. хайр дӯстони меҳрубон.